Портер навбати 14 2007 797 71 20 интеркулер 95 ҳазор қисмашан савдо мешавад. 4 дара рафтем салон ба. Рафтем салон ба. 4 электропакет, центр замок, так центр замок. Штик прибори мо чанд та нишон додааст? Штик прибори мо 147 ҳазор та нишон додааст. Обогрев боковинка, кондитсионер, противотуманка ҳаст. Так, скорость механик, намудои салон, намудои потолок, намудои потолок, намудои торпеда, намудои обшивка, намудои обшивка тарафи пушт пассажирный, намудои салони пушт тозача. Так, намуди борт, балони пушт, балони пушт. Яктон борбардориш, яктон балони пеш, обшивки тарафи пассажир пушт. Мошин нормали тозача бас, беҳтарин. Хоб, обшивки тарафи пассажир ини пеш, намудои торпеда, намудои сидени. Бояд такрор кунем маълумотша. Чордара як бародари мо доима чордара интизор, ҳам ба худо хоҳад ҳамина дида хурсанд мешуд дигар. 2007 797 71 20 95 ҳазор кисян Интел кулер чордара. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хуб, рафтем.